салом дӯстон, гурӯҳҳои футболии сомонаҳои иҷтимоии тоҷикро як хабар таркон. Ин рафтани легендаи футболи тоҷик Дилшод Восиев ба кишвари Русия барои муҳоҷирати корӣ мебошад. Пештар аз дигарон саҳифаи 90 дақиқа дар ин бора хабар дода, пас аз он дар сомонаҳои дигари варзишӣ ин хабар пайдо шуд. Дилшод ба шаҳри Челябинск барои кор вариз хурӯзиашро пайдо кардан рафт. Ба истилоҳи маъмул ва дағал легенда ба шабаш рафт. Имрӯз мо атрофи ҳамин хабар фикру ақидаи худро баён медорем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG077 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳамлагари дастаи Фиорентина Душан Влахович дар мавсими ҷорӣ яке аз ҳуҷумкунандаҳои беҳтарини чемпионатҳои Аврупо ба ҳисоб меравад. Дар 21 бозии серия ҳамлагари сербӣ ба зидани 17 гол даст ёфтааст. Табиист ки дастаҳои зиёд ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. Дар ин ҷода аз ҳама фаъол дастаи Арсенал аст. Лондониё аллакай бо роҳбарияти Фиорентина ва намояндаҳои бозингар дар иртиботи пайваста қарор дорад. Гап танҳо сари худи футболбоз меравад. Тибқи хабарҳо, Влахович пешниҳоди Арсеналро то ҳол қабул накардааст. Ӯ орзу дорад ки дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад. Арсенал айни ҳол кафолат дода наметавонад ба ин мусобиқа рухат мегирад. Душан ният дорад ки мавсими оянда ба дастаи Манчестер Сити гузарад, аммо гап сари он меравад ки Пеп ӯро мехоҳад ё ин ки не. Агар ба бозии охири Манчестер Сити бар зидди Саутгемптон баҳодем, ҳатман бояд ҳамлагари ба сафи Сити биёяд. Фоден, Грилиш, Стерлинг албатта бозингарони хуб ҳастанд, вале дар нуқта гузоштан ба ҳуҷумҳо қалами кун доранд. Чунин бозиҳо дар рафти мавсими ҷорӣ хеле зиёд буданд. Як варианти дигарро ҳам Влахович дорад. Ин дастаи Ювентус мебошад. Сарчашмаҳои боэътимоди аз қабили Дела Спорт ва Фабрицио Романо чандин бор ишора намуданд ки ҳамлагари сербӣ мехоҳад корномаашро дар дастаи Ювентус идома диҳад. Турниҳо ҳам зидди овардани Влахович ба сафашон нестанд, вале он маблағе ки дастаи шаҳри Флоренсия талаб мекунад, Юве надорад. Аз ин рӯ баъд аз мавсими ҷорӣ Влаховичро шояд дар Премер-лигаи Англия бинем. Дар ҳайати кадом даста вақт нишон медиҳад. ҳамлагари Реал Мадрид Марко Асенсио дар маркази таваҷҷӯҳи дастаи ПСЖ қарор гирифтааст. Дар ин бора чанд сарчашмаи муътамад мегӯяд, дастаи шаҳри Париж мехоҳад ин бозингарро аз мадридиё харида ба яке аз клубозони асосии худ табдил диҳад. муҳлати шартномаи бозингари испанӣ то бистони соли 2023 ба анҷом мерасад. То он вақт ПСЖ мехоҳад бо Мадрид гуфтушунидҳоро анҷом диҳад. Дар навбати худ дастаи шаҳри Мадрид ҳам намехоҳад ки футболбози 26-соларо бепул аз даст диҳад. Гуфта мешавад ки Флорентина Перес метавонад пешниҳодҳои шайхони арабро хуб қабул намояд ва аммо президенти даста ба маблағи пешниҳод диққати ҷиддӣ хоҳад дод. Тибқи хабарҳо, дар ҳамин шаб рӯз роҳбарияти Реал ва истоди мураббиён аз бозии футболбози 26-сола қаноатманд ҳастанд. Агар Асенсио бо чунин маҳорат бозиҳояшро дар сафи мадридиё идома бидиҳад, тобистони соли ҷорӣ шартномаи ӯ тамдид карда хоҳад шуд. Дар ин сурат нархи ӯ боз қимат мешавад. Айни ҳол сомонаи трансфер маркет арзиши Марко Асенсиоро 40 миллион евро арзёбӣ мекунад. То тобистони соли ҷорӣ ин нарх зиёд пасту баланд нахоҳад шуд. Гуфта мешавад ки дастаи шаҳри Париж аввалин пешниҳодҳои худро ба мадридиё тобистони соли 2022 хоҳанд кард. Вобаста ба шартҳое ки ПСЖ пешниҳод мекунад, дастаи Реал Мадрид атрофи ин масъала андеша хоҳад кард. хабари Дилшод Восиев сар садоҳои хеле зиёдро ба миён овард. Дар комментариҳо мухлисони футболи меҳан фикру назарҳои худро атрофи ин баён мекарданд. Яке аз комментариҳои таъсирбахшро Нуриддин Давронов навишт. Ва аммо баъд аз ҷанде шаҳри Нуриддин гум шуд. Танҳо метавон тахмин кард ки бо дахолати кадом тарафҳо комментарияи Нуриддинро кур карданд. Нафари оддӣ ба ин кор қодир нест. Гап сари комментариҳо намеравад дӯстон. моҷаро ин аст ки як нафаре ки воқеан ҳам легендаи футболи меҳан аст ба боди фаромӯшӣ меравад. Агар ба комментарияи куршудаи Нуриддин бовар кунем, Дилшод бо сабаби хӯронидани модари бемор ва зану фарзандонаш ба ҳиҷрат рафт. Аслан таҷрибаи кишварҳои дигар нишон медиҳад ки ба чунин нафарон ҷойи корро пешниҳод мекунанд. Дилшод 7 маротиба қаҳрамони Тоҷикистон аст. ӯ 3 маротиба дар солҳои 2012, 2014 ва 2017 беҳтарин нишонзани чемпионати Тоҷикистон гардид. Дастаи охирини диҷи клуби ЦСКАи шаҳри Душанбе буд. Наход дар Истиқлол ва ё ЦСКА ягон кор набуд ки Дилшод роҳи муҳоҷиратро пеш гирифт. Чунин нафарон ки ба футболи меҳан хизматҳои босазо карданд, бояд қадр шаванд. Зиндагии шоистаи онҳо метавонад намунаи ибрат барои наслҳои нав бошад. Агар наврасон ва ҷавонон эҳсос кунанд ки онҳоро ҳам ояндаи Дилшод интизор аст, ҳеҷ кас дар Тоҷикистон намемонад. На танҳо Дилшод Восиев, ҳамчунин як легендаи дигари футболи мо дар кишвари Русия дар шабаш
клубаш аст. Ин Иброҳим Рабимов мебошад, ки дар шаҳри Самара қарор дорад. Хулоси гап, легенда бояд қадр карда шавад, на ин ки ба буди фаромӯшӣ равад. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал Лубножданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.